Ки ба он гурӯҳ тақрибан 113 мақомоту идораҳо ворид мешавад. Баъдан ҳар гуна хатогиҳо ҳам дида мешавад. Ин лоиҳа аз ҷониби кӣ амалӣ мегардад? Тавассути телефонҳо ҳангоми ҳаракати воситаи нақлиёт истифодаи телефонҳои мобилӣ ҷарима албатта пешбинӣ шудааст. 10, 15, 20. Ин чӣ маънӣ дорад? Ки рӯз аз рӯз чунин муроҷиатҳо ҳам кам шуда истодааст. Дуруд ба онҳое, ки моро мешунаванд ва ҳоли барномаи илм ва инноватсия аст аз мавҷи радиои Тоҷикистон. Имрӯз мо дар меҳмонӣ дорем Умар Ҷафаров, менеҷери зернизоми таваққуфгоҳи музднок, ва шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Раҳмат. Хуб, сараввал мегуфтед, ки нерӯ чӣ аст ва аз чанд зернизом иборат аст? Лоиҳаи нерӯ ин номи кӯтоҳи лоиҳаи ташкили таваққуфгоҳи музднок, нуқтаҳои бардиҳанда ва низоми автоматикунонидашудаи ба қайдгирӣ вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошад, ки бо мақсади иҷрои барномаи рушди нақлиёти барқӣ барои солҳои 2023-28, стратегияи рушди иқтисод барои солҳои 2023-27 ва барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Душанбе барои солҳои 2025 пешбинӣ шудааст. Лоиҳаи нерӯ аз се зернизом иборат аст. Якум зернизоми ташкили таваққуфгоҳи музднок, дуюм зернизоми нуқтаҳои бардиҳанда ва сеюм зернизоми автоматикунонидашудаи ба қайдгирӣ вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ. Ташаккур. Мегуфтед, ки ҳамин ҳангоме ки мо мебинем ҳамин таваққуфгоҳҳоро, дар онҷа навиштаҷоте аст: 10, 15, 20. Ин чӣ маънӣ дорад? Ин аломати роҳ мебошад, ки тибқи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ тасдиқ карда шудааст ва маънояш хизматрасонии музднок аст. Агар аҳамият дода бошед, ҳарфи П, яъне таваққуфгоҳ, ва 10, 15, 20 музднок, хизматрасонии музднок, яъне таваққуфгоҳи музднок. Хуб, саволи дигар ҳамин аст, ки ин лоиҳа аз ҷониби кӣ амалӣ мегардад? Лоиҳаи мазкур дар асоси созишномаи сармоягузорӣ байни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва консорсиуми сармоягузорон дар ҳайати ҷамъият дорои масъулияти маҳдуди Net Solutions ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Душанбе Сити Понк оид ба амалисозии лоиҳаи ташкили таваққуфгоҳи музднок, нуқтаҳои бардиҳанда ва низоми автоматикунонидашуда ба қайдгирӣ вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ амалӣ карда шуда истодааст, ки созишномаи мазкур аз ҷониби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 сентябри соли 2023 таҳти рақами 455 ҷонибдорӣ карда шуда, бо қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 ноябри соли 2023 тасдиқ карда шудааст. Ташаккур. Суоли дигари мо ин аст, ки ҳангоми истифода бурдани ҳамин таваққуфгоҳҳои музднок ронанда бояд чӣ чизҳоро бидонад ва чӣ гуна амал кунад? Аввалан, барои ронандагон бояд асосан қоидаҳои ҳаракат дар роҳро бидонанд. Дуюм, ҳангоми дар ҳудуди таваққуфгоҳ ворид шудан, якум бояд воситаи нақлиётшона тибқи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ бо риояи аломатҳои роҳ ва нишонаҳои хатҳои уфуқӣ дар таваққуфгоҳ ҷойгир намоянд ва дуюм, пардохти ҳаққи таваққуфгоҳро анҷом диҳанд. Хуб, пардохти ҳаққи таваққуфгоҳ гуфтед, агар рафту мизоҷ, барои мисол, аз он ҳаққе, ки бояд мепардохт, зиёдтар хато карду пардохт кард, дар ин ҳолат чӣ мешавад? Яъне ҳамон маблағе, ки пардохт кард, бо он чӣ мешавад? Агар шаҳрвандон рафту барзиёд пардохт кардан, масалан, ба ҷои 3 сомон, мисол, 300 сомон тахмин яке пахш кардан, метавонанд дар давоми ҳамон рӯз ба маркази тамоси мо муроҷиат намоянд, маблағи барзиёд баргардонида мешавад. Қайд менамоем, ки бояд дар давоми ҳамон рӯз муроҷиат. Раванди пардохт тавассути ҳамёнҳои электронӣ ба роҳ монда мешавад. Агар истифодабаранда аз ин технологияи нав хабар надошта бошаду ҳамёни электронӣ надошта бошад, дар ин ҳолат роҳи ҳал чист? Мо аслан чор роҳи пардохтро анҷом додаем. Барои шаҳрвандоне, ки аз телефонҳои ҳушманд доранд, сенсорни телефонҳо доранд, пардохтҳо тариқи ғайринақдӣ пешбинӣ шудааст, пурра тариқи ҳамёнҳои мобилӣ мегузаронанд. Вале шахсоне, ки телефонҳои тугмадор доранд, онҳо метавонанд тариқи СМС пардохт анҷом диҳанд. Ба рақами кӯтоҳи 77 88 Рақами давлатии воситаи нақлиётро ирсол менамоянд. Дар давоми як дақиқа рақами давлатии воситаи нақлиёт ба рақами телефон пайваст карда шуда, ҷавоби ба қайдгирӣ бомуваффақона пешниҳод мегардад. Пас аз ин агар як соат рақами якро агар фиристанд, як соати ҳаққи таваққуфгоҳ аз ҳамёни мобилишон гирифта мешавад. Агар 2 соат барои чунин шахсиятҳо. Хуб, ташаккур. Ҳангоми истифода намудани таваққуфгоҳҳои музднок одатан мизоҷон ё ронандагон бештар ба кадом хатоҳо маъмулӣ роҳ медиҳанд? Дар таваққуфгоҳи музднок аслан ду хатогиҳо ба назар мерасад. Якум ин ҷойгир намудани воситаи нақлиёт бе риояи аломатҳои роҳ ва нишонаҳои хатҳои уфуқӣ, яъне дар ҷойҳое ки таваққуфгоҳҳои кисагӣ ҳастанд, бо истилоҳ 45 дараҷа ҳастанд, онҳо воситаи нақлиётро дар шакли параллелӣ мемонанд. Яъне амо нишонаҳои хатҳои уфуқиро пахш карда ҷои ду таваққуфҷойро мегиранд. Ва дуюм пардохти нодурусти ҳаққи хизматрасонии таваққуфгоҳи музднок. Ташаккур. Ва мегуфтед, ки ба наздикӣ тарофаҳо низ ҷорӣ шуданд, то ҷое мо медонем. Ин тарофаҳо чӣ гуна ҳастанд ва чӣ гуна амалӣ мекарданд? Доир ба инҳо маълумот медодед як. Аслан 4 намуди тарофаҳо мо ҷорӣ кардагӣ ҳастем. Ин тарофаи бемаҳдуди моҳона, семоҳа, шашмоҳа ва солона барои 4 гурӯҳи шахсиятҳо. Якум гурӯҳ барои ҳама гуна воситаҳои нақлиёт. Дуюм гурӯҳ барои воситаҳои нақлиёти барқӣ. Барои чунин шахсиятҳо зиёда аз 10% бо тахфифҳо пешбинӣ карданд. Ва сеюм барои соҳибкорон. Инҷо ду намуди тарофа пешбинӣ кардем, шашмоҳ ва солона. Соҳибкорон имконият доранд, ки тарофаҳоро харидорӣ намоянд. Онҳо ҷойҳои таваққуфиро харидорӣ мекунанд, мегӯем. Ба ҷои ронандагоне, ки дар мисол назди тарабхона воситаи нақлиётро мегузорад, ба ҷои онҳо пардохтро анҷом медиҳад. Ва чорум барои истиқоматкунандагони назди биноҳо ва иншоотҳо. Мегуфтед, ки нерӯ ба кадом гурӯҳи мизоҷони одамон хуб имтиёзҳо медиҳад? Дар таваққуфгоҳи музднок имтиёзҳо тибқи фармоиши вазири нақлиёт дар бораи қоидаҳои нақлиёти автомобилӣ оид ба масъалаҳои таваққуфгоҳ қабул ва тасдиқ карда шудааст, ки тибқи он барои воситаҳои нақлиёти хадамоти фаврӣ, сӯхторхомӯшкунӣ, милитсия, ёрии аввалияи тиббӣ ва дигарон, ки чароғҳои шӯълаваи рангҳои кабуд сурх доранд, ва инчунин маъюбони гурӯҳҳои 1 ва 2 метавонанд дар таваққуфгоҳҳо ройгон истифода баранд. Барои ройгон истифода бурдани онҳо, онҳо бояд ягон ҳуҷҷати, барои мисол нафароне, ки маъюбият доранд, ягон ҳуҷҷат пешниҳод кунанд ва агар ҳам, ба куҷо бояд ҳуҷҷатро пешниҳод кунанд? Бале. Воситаҳои нақлиёти хадамоти фаврӣ ва ё ҳамон воситаи нақлиётшон, ки хеле қайд кардем, чароғҳои шӯълаваи рангҳои кабуд сурх доранд, ин кифоягӣ аст. Ва воситаҳои нақлиёти маъюбони гурӯҳи 1 ва 2 бошад, онҳо бояд воситаи нақлиётро аввалан дар ҷойҳое, ки барои маъюбон пешбинӣ шудааст, онҷо аломатҳои роҳ насб кардагем ва баъдан дар сомонаи нерӯ нуқта ти ҷи ворид шаванд, дар он ҷо маълумотҳо оид ба маъюбияти худро пешниҳод намоянд. Ба ҳамаи онҳое, ки айни ҳол моро мешунаванд, барномаи илм ва инноватсия аст аз мавҷи радиои Тоҷикистон ва ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Умар Ҷафаров. Ва оли мо доир ба таваққуфгоҳҳои муздноки суҳбат дорем ва мегуфтед, ки тартиби пардохт чӣ гуна аст, яъне пурратар ба шунавандагон маълумот медодед. Айни замон 4 намуди пардохтро мо пешниҳод кардагем ба муштариён. Якум пардохти таваққуфгоҳи музднок тариқи ҳамёнҳои мобилӣ, ки ба ин дохил мешавад Амонатбонк, Душанбе Сити бонк, бонки Коммерсбонк ва бонки Орионбонк, бонки Эсхата ва дигарон. Ҳамчунин баъдан пардохти таваққуфгоҳи музднок тариқи СМС паёмак, ки пештар гуфтам, ба рақами 7788 рақами давлатии воситаи нақлиётро пешниҳод мекунем, ба қайдгириро мегузаронем, баъдан танҳо вақти таваққуфгоҳро пешбинӣ мекунем, тамом. Сеюм, пардохти таваққуфгоҳи музднок тариқи кортҳои миллии ҳамаи ташкилотҳои қарзии молиявии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар сомонаи нерӯ.тж ва баъдан тариқи QR-рамзҳое, ки дар таваққуфгоҳи музднок овезон аст. Ин буд чор намуди пардохти ҳаққи таваққуфгоҳи музднок. Хуб, мегуфтед, ки ҳангоми пардохт кардан мизоҷон, хуб, бештар кадом хатогиҳоро роҳ медиҳанд ва тарзи дурусти пардохт кардан чӣ гуна аст? Фаҳмидам. Тарзи дурусти пардохт бо ҳарфҳои лотинӣ бояд навишта шавад ва масалан, агар воситаи нақлиёт чорта нол, чорта сифр, аа нол як бо ҳарфҳои лотинӣ бе пробел бигем, бе ҳарфҳои зиёдатӣ, баъдан ҳарфҳои калонқадр. Баъдан хатогиҳое, ки дар ҳангоми пардохти таваққуфгоҳ анҷом медиҳанд, ин ворид намудани ҳарфҳои кириллӣ, ворид намудани ҳарфҳои зиёдатӣ, пробел ё ки ҳарфҳои хурд, баъдан ҳар гуна хатогиҳо ҳам дида мешавад, ки рӯз аз рӯз чунин муроҷиатҳо ҳам кам шуда истодаанд. Ҷойҳои таваққуфгоҳҳо аз ҷониби кӣ муайян карда мешавад ва чӣ гуна муайян карда мешавад? Фаҳмидам. Таваққуфгоҳи музднок дар мувофиқа бо мақомоту сохтори давлатӣ муайян карда мешавад, ки ба он гурӯҳ тақрибан як 13 мақомоту идораҳо ворид мешавад ва баъди тасдиқ шудан қарори муҳтарам раиси шаҳри Душанбе қабул ва тасдиқ карда мешавад ва дар асоси он таваққуфгоҳи музднок ташкил карда мешавад. Агар аҳамият дода бошед, ака, таваққуфгоҳҳо танҳо дар кӯчаву роҳҳои автомобилгард пешбинӣ шудааст. Масалан, дар ҳудуди ягон бинои истиқоматӣ мегӯянд, дар мисол берун аз роҳҳои автомобилгард ташкил шудагӣ нест. Ташаккур. Масъалаи бехатарӣ дар таваққуфгоҳҳо чӣ гуна аст? Масъалаи бехатарии таваққуфгоҳи музднок бо камераҳо муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва шаҳрвандон имконият доранд, ки ҳангоми мисол содир шудани ягон қоидавайронкунӣ, агар дар камераҳои назоратии мо ҳолатҳои мазкур, ҳолатҳои мисол дуздида шудани воситаи нақлиёт, ягон камбудии дигар агар дар камераҳои назоратӣ бошад, албатта дар якҷоягӣ бо мақомот ва сохторҳои дахлдор ҳамкорӣ хоҳем кард. Ва доир ба нақшаҳои ояндаи ширкат мегуфтед, ширкати маҳз таваққуфгоҳҳои музднок, зерсохтори таваққуфгоҳҳои музднок чӣ нақшаҳо дорад барои оянда? Дар самти ташкили таваққуфгоҳи музднок мо нақша дорем, ки воситаҳои нақлиёти сайёрро, воситаи нақлиёти сайёр воситаи нақлиёте мебошанд, ки бо камераҳо муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. Аллакай раванди гузаронидани лоиҳаи пилотиш рафта истодааст, ба таври тестӣ фаъолият мекунад ва дар ояндаи наздик бояд дар ҳудуди таваққуфгоҳи музднок хатсайраш сар кунад, оғоз кунад. Ташаккур. Доир ба қисми дигар мегузарем, доир ба он камера ё ба қавли радарҳое, ки насб шуданд дар роҳҳои шаҳр. Мегуфтед, ки пеш аз ҳамон, хуб, насби радар аломате ҳаст, барои мисол муайянкунандаи суръат 60 ё 50. Яъне агар аз 50 зиёд, хуб, ҳамон мошин ҳаракат кард, ҷарима пешбинӣ мешавад ё чӣ гуна аст? Агар ҳангоми суръати ҳаракат агар 40 дараҷа пешбинӣ шудагӣ бошад, кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ пешбинӣ кардааст, ки агар ай 10 дараҷа зиёд ҳаракат намудани воситаи нақлиёт аз меъёри муқарраршуда, яъне аз 40 агар 10 дараҷа зиёд кард, яъне 50, ҷарима пешбинӣ мегардад. Хуб, ташаккур. Яъне то 10 дараҷа имконият доранд, ки воситаи нақлиётро ҳай кунанд. Агар 60 бошад, яъне 70. То 70. Фаҳмо. Ва дигар ин ки баъзан ҳамин гуна гапу хабарҳо буд, ки барои набастани, хуб, тасмаи бехатарӣ, барои бо, хуб, телефони мобилӣ суҳбат кардан, дар ин ҳолатҳо низ ҷарима пешбинӣ шудааст ва чӣ гуна аст? Оё ин система айни ҳол кор ё фаъолият мекунад? Тибқи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар чунин ҳолатҳо, аз ҷумла набастани тасмаи бехатарӣ ё ки тавассути телефонҳо ҳангоми ҳаракати воситаи нақлиёт истифодаи телефонҳои мобилӣ ё таҷҳизотҳои равшанидиҳанда, ҷарима албатта пешбинӣ шудааст, вале айни замон низоми мо Чунин ҷаримабандӣ, чунин қоидавайронкуниро айни замон ба қайд нагирифта истодаем. Хуб, ташаккур. Оное ки моро шуниданд то ин лаҳза, барномаи «Илм ва инноватсия» буд аз мавҷи Радиои Тоҷикистон ва ҳамсӯҳбати мо буданд Умар Ҷафаров, менеҷери низоми таваққуфгоҳҳои музднок. Хайр.